ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар иҷлосияи панҷум даъвати ҳафтуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент масъалаҳои рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, тарҳи нави меъмории шаҳр ва дигар масъалаҳо мавриди баррасӣ қарор гирифта, қарорҳои дахлдор қабул шуданд. дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти раёсати раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳр, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати ҳафтум баргузор шуд. дар кори иҷлосия намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, мудири шӯъбаи дин ва танзими ҷашну маросими вилоят Илҳом Худойдодзода иштирок намуд. бо ҷонибдории вакилон рӯзномаи иҷлосия тасдиқ карда шуда, вакилон қарор қабул намуданд. аз рӯи масъалаи якуми рӯзнома оид ба ҷараёни татбиқи қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, вакили маҷлиси шаҳрӣ, муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода гузориш дод. баъди шунидани маърузаҳои иловагӣ, мулоҳизаҳои вакилон оид ба ин масъала, раиси шаҳри Панҷакент суханронӣ намуда, вакилон қарор қабул карданд. дар идомаи иҷлосия тибқи рӯзнома, вакилон гузоришро дар бораи рафти иҷрои нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр оид ба омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шуниданд ва лоиҳаи тарҳи муфассали ба нақшагирии қисми марказии шаҳри Панҷакентро тасдиқ намуданд. вакилон ҳисоботи комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои аграрӣ, идораи замин, захираҳои об, экология ва шуғли аҳолӣ, ҳисоботи вакили маҷлиси вакилони халқ аз ҳавзаи интихоботии Соҷина 19, низомномаи комиссияи доимии маҳаллӣ оид ба танзими ҷашну маросими мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳрро тасдиқ намуда, оид ба номгузории муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 122 деҳаи ёрӣ ба номи бунёдгузори он Ҷӯрабой Ҷӯрабоев ва кӯчаи Навбунёд дар маҳаллаи Самарқандии шаҳр ба номи ходими давлатӣ, собиқ раиси шаҳри Панҷакент ва муовини аввали раиси вилояти Суғд Шакарбек Самадов қарор ба тасвиб расониданд. дар идомаи кори иҷлосия, вакилон дигар масъалаҳои дар рӯзномаи иҷлосия пешбинишударо баррасӣ намуда, дар фарҷоми он қарорҳои раиси шаҳрро тасдиқ намуданд. иҷлосия дар бораи ҳамаи масъалаҳои дар рӯзнома пешбинишуда қарор қабул намуд. дар ҷанбасти кори иҷлосия, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд суханронӣ намуд. ба муносибати рӯзи кормандони мақомоти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон дар прокуратураи шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷамъомадии дона баргузор гардид. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 14 март ҳамчун рӯзи кормандони мақомоти прокуратура таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода якҷо бо дигар роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ зимни табрикотиҳо гуфта шуд ки мақомоти прокуратура яке аз ниҳодҳои муҳими ҳифзи қонун ва адолат дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. фаъолияти ин сохтор ба таъмини волоияти қонун, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ равона шудааст. дар давраи рушди давлатдории миллӣ, мақомоти прокуратура саҳми назаррас гузошта барои таҳкими тартиботи ҳуқуқӣ ва суботи ҷомеа хизмат мекунанд. ҳамчунин прокуратура дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ саҳм мегузорад. кормандони ин ниҳод тавассути вохӯриҳо, баромадҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ шаҳрвандонро бо ҳуқуқу ӯҳдадориҳои онҳо шинос мекунанд.
این عمل برای پیشگیری قانونشکنی و تشکل جامعه حقوق بنیاد اهمیتی کلان دارد. امروز مقامات پروکراتورا همچون یکی از رکنهای مهم دولتداری ملی در حفظ منفعت‌های دولت و جامعه نقشی کلیدی می‌بازند. فعالیت ثمرناک آنها برای پایداری قانون، تامین عدالت و رشد استوار تاجیکستان زمینه‌ای با اعتماد فراهم می‌آورد. همچنین به رهبریت و کارمندان مقامات پروکراتورای شهر سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای تقدیم کرده شد. گزارش صبرینا اکرم و شهباز قربانوف از دفتر مطبوعات رئیس شهر پنجکند. برنامه را ادامه می‌دهیم. در دوره استقبالی سزاوار جشن فرخنده دولت و ملت 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده در حدود شهر پنجکند با رفت ساختمانی انشاءات جشنی شناس شد. با مقصد سزاوار استقبال نمودن جشن تاریخی ملت 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند بنیاد انشاءات جشنی با وسعت ادامه دارد. رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق با رفت ساختمان چند انشاءات در حدود شهر شناس گردید. ضمن بازدید از رفت کارهای ساختمانی در مرکز آشپالوف اطلاع داده شد که در این موضع از جانب بیناکاران جمعیت دارای مسئولیت محدود خانه‌های با شکوه زیاده از 40 نفر استاهای با تجربه به کار فرا گرفته شده ساختمان با وسعت ادامه دارد. رئیس شهر پنجکند با صاحبکار عبدالشفیع حاجیف و بیناکاران جهت با سطح و صفت بلند معماری ملی آماده نمودن انشاءات مذکور دستور داد. در استراحتگاه بیش‌ازار حالا ساختمان مهمانخانه و حمام زمانوی ادامه داشته. با استفاده آماده کردن این دو انشاءات مهم معیشی، سیاحان و مهمانان می توانند از خدمت‌رسانی‌های خوب و دسترس وسیع استفاده نمایند. رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده با رهبریت قهوه‌خانه برای تیزانیدن کارهای تعمیری و آماده نمودن حفظ‌های شناوری و استراحتگاه به موسم تابستان مصلحت ها داد. در محله سمرقندی سابق بازار گلستان که بر اثر سوختار پورا از بین رفته بود، در مدت کوتاه با دستگیری مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند و سهمگذاری صاحبکار بازار نو ساخته به استفاده آماده کرده شد. ضمن شناسایی رئیس شهر از فعالیت بازار نو گفته شد که قسم زیادی سوداگران علاقه اینجا به فعالیت صاحبکاری خود شروع نمودند. در نوبت خود سوداگران نیز خوشحالانه مینتداری خود را به رهبریت مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند و صاحبکار برای ساختمان بازار زمانوی و فراهم کردن بهترین شرایط سودا بیان نمودند. رئیس شهر پنجکند ضمن صحبت با سوداگران قید کرد که مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند سوداگران را که از ساختار بازار گلستان ضرر کلان مادی دیدند هیچ وقت تنها نمیگذارد و آنها را همیشه دستگیری خواهد کرد. گزارش صبرینا اکرم و طلبشاد تاشف از دفتر مطبوعات رئیس شهر پنجکند. در شهر پنجکند در دایره اعلان گردیدن سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت، کارخانه‌های خرد و بزرگ صنعتی بنیاد گردیده در رشد اقتصادی ملی سهمی نظر دارند. در همین زمینه رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده از فعالیت چند کارخانه‌های صنعتی دیدن نمود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سخنرانی‌هایشان قید می‌نمایند که رشد صنعت اساس پیشرفت اقتصادی ملی و بهتر گردیدن سطح زندگی مردم است. با بنیاد کارخانه‌های نوی استحصالی ما می‌توانیم جایهای نوی کاری تأسیس دهیم و اقتصاد کشور را مستحکم نماییم. در شهر پنجکند نیز بر رشد ساحه صنعت توجه مخصوص ظاهر کرده می شود. در همین ردیف رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق از رفت فعالیت کارخانه استحصال شفر و خط نوی استحصال قم و شغل که با سرمایه گذاری صاحبکار بهادر نصرالدینوف واقع در دهه سوجینه جماعت دهات سوجینه بود شناس گردید.
иттилоъ дода шуд ки талабот ба маҳсулоти истеҳсолии ин корхона зиёд буда ҳамарӯза ба аҳолӣ хизматрасонии хубу босифат ба роҳ монда шудааст. дар мавзеи қавола бо сармоягузории соҳибкор дӯстзода афзалшоҳ корхонаи коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва истеҳсоли обҳои ташнашиканӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оби ҳафткӯл сохта мешавад. пас аз пурра ҳамвор кардани ин мавзеъ корҳои ободонӣ дар иншооти мазкур оғоз мегардад. ҳамчунин дар деҳаи миндонаи ҷамъияти деҳоти ёрӣ аз тарафи соҳибкори инфиродӣ Файзиддин Нарзиев сохтмони фермаи мурғпарварӣ барои 60 000 дона мурғ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. зимни шиносоии раиси шаҳр ба масъулони дахлдор ҷиҳати бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ ва обод намудани гирду атрофи бино дастур дод. гузориши Сабрина Акрамова ва Талаб Шотошев аз дафтари матбуоти раиси шаҳр. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони иншооти соҳаи маориф дар ҷамъиятҳои деҳот шинос гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома мутаваҷҷеҳ бошед. дар идомаи боздидҳо аз иншооти ҷашнӣ дар ҷамъиятҳои деҳот раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти бунёди иншооти соҳаи маориф шинос гардид. дар деҳаи деваштиши ҷамъияти деҳоти Халифа Ҳасан раиси шаҳр аз рафти сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 1 дидан кард. иншооти мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бунёд гардида фармоишгар бунёди миллии иҷтимоии маблағгузории Тоҷикистон ва пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Гулгун мебошад. бино аз 2 ошёна, 13 синфхона, толор ва утоқҳои дарсӣ иборат буда барои қабули 480 нафар хонанда дар дубаст пешбинӣ шудааст. дар деҳаи боғчаи ҷамъияти деҳоти Шинг муассисаи таҳсилоти томактабӣ ба номи Марьям барои ифтитоҳ омода карда мешавад. иншооти мазкур бо таҷҳизоти зарурӣ пурра таъмин гардида корҳои тозагӣ дар саҳну атрофи он идома дорад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент ба масъулони шӯъбаи маориф ва кӯдакистони мазкур барои бо тамоми шароитҳои зарурӣ ба истифода омода намудан ва ҷалби мураббияҳои ҷавону боистеъдод дастур дода шуд. дар идомаи боздидҳо раиси шаҳри Панҷакент дар деҳаи рӯзи обноки ҷамъияти деҳоти ёрӣ бо рафти сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 116 шинос шуд. дар ин мавзеъ сокинон дастаҷамъона ба тариқи ҳашар ба бунёди муассисаи таълимии Камари ҳиммат бастанд. дар деҳаи киштӯдаки ҳамин ҷамоат майдончаи варзишии замонавӣ барои ифтитоҳ омода карда мешавад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент ба масъулони марбута ҷиҳати дар сатҳи баланд омода кардани иншооти варзишӣ ва ба тартиб овардани атрофи он супориш дода шуд. соли равон иди байналмилалии Наврӯз дар шаҳру деҳотии Панҷакент бо чорабиниҳои фарҳангӣ ва риояи суннатҳои наврӯзӣ баргузор мегардад. омодагӣ ба иди байналмилалии Наврӯз дар ҷалсаи ситоди тадорукотӣ таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Собирзода Сабурҷон ва муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти раёсати муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сабурҷон Собирзода ҷаласа оид ба таҷлили иди байналмилалии Наврӯз доир гардид. муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ ҳозиринро бо дастуру супоришҳои сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шуда буд ва он санаи 23 январи соли равон баргузор гардида буд шинос кард. аз ҷумла дар ин ҷаласа зикр шуда буд ки соли 2026 соли таърихист, зеро соли равон Тоҷикистони азизи мо 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро хотирмон таҷлил хоҳад кард ва масъулин бояд дар ин самт вазифаҳои асосии муайяншударо сари вақт масъулиятнок иҷро намоянд. аз ҷумла ҷиҳати густариш бахшидани раванди омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои вазифаҳои дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шуда, таъмини рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ, корҳои ободониву созандагӣ масъулин муваззаф шуданд.
соли равон дар қатори 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ иди байналмилалии наврӯз низ бояд сазовор таҷлил карда шавад. дар назар аст тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр рӯзи байналмилалии наврӯз дар шаҳри Панҷакент санаи 21 март соати 10 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент таҷлил мегардад. роҳбарони корхонаву ташкилот ва муассисаҳо муваззаф шуданд то дар арафаи наврӯз деги суманак гузоранд. инчунин хаймаҳо, намоишгоҳи ҳунарҳои дастиву миллӣ ва хӯрокҳои гуногун ташкил ва ба маъраз пешкаш карда шавад. ҳамзамон бо мақсади омодагии ҳаматарафа ба иди байналмилалии наврӯз раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, роҳбарони тамоми соҳаҳо муваззаф шуданд ки бо иштироки ҷомеаҳои меҳнатӣ ва аҳолӣ ҳашарҳои ободониву тозагӣ ташкил намуда шаҳру деҳотамонро боз ҳам зебову хуштар намоянд. инчунин барои сабзу хӯрамгардонӣ шиноидани дарахтони ҳамешасабзу гулҳои ороишӣ низ насби шиору овезаҳо ва дигар тадбирҳои идона саҳми худро гузоранд. дар маҷлис масъулин супориш гирифтанд ки тибқи нақша ҷашни наврӯзро дар алоҳидагӣ дар худи корхона, маҳалла ва ё ҷамоат бо чорабиниҳои хотирмон таҷлил намуда рамзи наврӯз ва дигар корҳои ороиширо анҷом дода иштироки фаъолонаи мардумро бо намоиши ҳунарҳои гуногун, барномаҳои адабию фарҳангӣ таъмин намоянд. гузориши Муиса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. соли равон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар шаҳри босонии Панҷакент рӯзи матбуоти тоҷик бо чорабиниҳои маърифатии идона ва арҷгузорӣ ба заҳматҳои кормандони васоити ахбори омма гузаронида шуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузоришҳои ҳамкорони мо. ҳамасола санаи 11 март ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик дар саросари кишварамон таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ва иштироки аҳли кормандони воситаҳои ахбори омма, собиқадорони соҳа, зиёиён рӯзи матбуоти тоҷик таҷлил гардид. нахуст муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода номаи табрикотии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзодаро ба сами ҳозирин расонида аҳли қаламро бо иди касбиашон табрику муборакбод намуд. ҳоло воситаи ахбори омма энъикоскари таҳаввулоти азими иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими сулҳу ваҳдат, ҳифзи манофии миллӣ буда барои саривақт ба аҳолӣ расондани ахбори зарурӣ оид ба самтҳои гуногуни хоҷагии халқ ва ҳалли мушкилоти мавҷуда нақши барҷаста ва муассир доранд. дар ин росто мо ба нақши воситаи ахбори умуми шаҳр аз ҷумла нашрии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент рӯзномаи Зарafshon ки беш аз 90 сол боз ба нашр мерасад ва дар саҳифаҳои он таърихи наздик ба як асри Панҷакент инъикос ёфтааст, нашриҳои Чашмаи меҳри шӯъбаи маориф, мароми халқи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва симои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо баҳои баланд дода метавонем. اطمینان کامل دارم که کارمندان واسطه اخبار عام شهر شما روزنامه‌نگاران ارجمند منبع نیز برای انعکاس نیکبینانه دستاوردهای دوران صاحب استقلالی کشور از جمله کارهای سازندگی و آبادکاری و پیشروی‌های روزگار مردم شهر بلند برداشتن نفوذ شهر پنجکند چون اعضای شورای بین‌المللی هنرمندی و بهر استقبال شایسته جشن 35 سالگی استقلال کشور عزیزمان سهم ارزنده خود را میگذارید. با همین نیت‌های نیک از نام رئیس شهر پنجکند محترم خالقزاده عبدالخالق صنعبر شما حاضرین گرامی و کل قلمکشان شهر را با روز مطبوعات تاجیک تبریک و تهنیت گفته برایتان خانه آباد و تنصیحاتی و خاطر جمعی قلمی برا و الهام سرشار آرزو میکنم. روز مطبوعات تاجیک مبارک باشد. мурод Шукурзода иброз дошт ки имсол мо ин ҷашни касбиро дар фазои хоса, яъне соли таърихӣ 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил менамоем ва ин басо рамзиву хотирмонист. ҳамзамон ӯ аз таърихи ба нашр расидани нахустин рӯзномаи тоҷикӣ бо номи Бухорои Шариф ёдовар шуда аз нақши фаъолияти васоити ахбори омма
аз дирӯз то имрӯз сухан гуфт. зикр шуд ки нақши расонаҳо дар инъикоси корҳои ободониву созандагӣ, бунёдкориву сабзгардонӣ хеле назаррас буда. онҳо барои муқовимат зидди ҳар гуна равандҳои номатлуб ва пешгирӣ аз шомилшавиву ҳодисаҳои нохуш талош меварзанд. рӯзноманигорон бо қалами тезу сухани бурро ва дурандешии хеш ҷомеаро ба баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ, арҷ гузоштан ба фарҳангу таърих, урфу одат ва анъанаҳои неки гузаштагонамон ҳидоят карда, дар дили мардум оташи хештаншиносиро бедор месозанд. ин аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон матбуотро чашму гӯши халқ ва муҳимтарин рукни ҷомеаи мардумсолорӣ номиданд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода кулли васоити ахбори оммаро бо иди касбиашон шодбош гуфта, саҳми онҳоро дар пешрафти соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа назаррас арзёбӣ кард. васоити ахбори омма шохаи чоруми давлат ба ҳисоб рафта, ҳамчун пул байни ҳокимият ва ҷомеа фаъолият бурда, аз рӯи адолат, рисолати касбӣ, содиқонаву софдилона ва поквиҷдонона ба манфиати халқу миллат ва ватани азиз фаъолият мекунанд. гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар симои ҳар як рӯзноманигор ҳамкору ҳамандеш, ёвари беғараз, ҳомии арзишҳои миллӣ ва такягоҳи боэътимоди давлатро мебинад. зеро намояндагони васоити ахбори омма дар инъикоси корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба истиқболи ҷашни фархундаи давлату миллат, 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешрафти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳру деҳоти Панҷакент, вилоят ва ҷумҳурӣ ва берун аз он низ саҳми назаррас мегузоранд. дар интиҳои ҷамъомадӣ тантанавии як гурӯҳ собиқадорон, фаъолон дар бахши чопӣ, телевизион бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. با مناسبت روز مطبوعات توجیک در مرکز تشخیص منطقوی агентии توجیکستاندارتی شهر پنجاکن با اشتراک نمایندگان واسطه‌های اخبار عامه همایش ایدانه برگزار شد. در آغاز همایش سردار مرکز حبیبزاده امیدجان حاضرین را با پیام تبریکی دیرکتور агентии توجیکستاندارتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان محترم رحمان اسلام‌الدین خیریدین با افتخار 114مین سالگرد چاپ اولین روزنامه تاجیکی بخارای شریف که در زمینه آن هر سال 11 مارس روز مطبوعات تاجیک تجلیل می‌گردد شناس نمود. همزمان حبیبزاده امیدجان از نام ماموریت مرکز تشخیص منطقوی агентии توجیکستاندار در شهر پنجاکن کارمندان و سابقه‌داران واسطه‌های اخبار عامه را با عید کسبیشان صمیمانه تبریک و مبارکباد کرد. سرداران شعبه‌های مرکز دلارام تاشیوا، معروف مختاروف پیرامون نقش و مقام رسانه‌های خبری در تامین فضای اطلاعاتی اندیشه و تمناهای خویش را ارزیابی نمودند. از طرف ماموریت مرکز به نمایندگان رسانه‌های خبری همچون عرض قدرشناسی، سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم گردید. روزنامه‌نگاران برای احترام و قدرشناسی به راهبریت مرکز تشخیص منطقوی агентии توجیکستاندار در شهر پنجاکن سپاس خویش را بیان کردند. گزارش عباس همراه‌زاده و شهباز قربانов. ба рӯзҳои нахустини фасли баҳору зебоӣ рост омадани рӯзи матбуоти тоҷик баҳсу рамзӣ аст, зеро қаламкашон низ мисли баҳор зебоӣ меофаранд. бо сеҳри қалам ҷомеаро бо созандагиву бунёдкорӣ раҳнамоӣ мекунанд. ба ҳамин муносибат дар кумитаи иҷрои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо намояндагони васоити ахбори омма нишасти идона баргузор гардид.
нахуст раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент Мастона Муродзода рӯзноманигоронро бо иди касбиашон шодбош гуфта аз ҷумла афзуд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз баромадҳояшон вобаста ба нақши омӯзгор ва мавқеи матбуоти тоҷик дар пешрафти ҷомеа зикр дошта буданд. Имрӯз беш аз пеш маълум мегардад ки нақши воситаҳои ахбори умма ба ташаккули афкори ҷомеа таъсири муқтадир ва муассир мерасонад. тарғибу ташвиқи ҳадафҳои миллӣ, дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, озодӣ, давлатдории миллӣ ва рушди минбаъдаи Тоҷикистон ва се ҷалб намудани васоити ахбори умма, рушди маънавиёти ҷомеа, инкишофи фарҳанг, иттилоот, баланд бардоштани завқи зебоипарастии шаҳрвандон аз ҳадафҳои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон мебошад. ҳамзамон раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мастона Муродзода бо боварӣ изҳор намуд ки рӯзноманигорон минбаъд низ ба иҷрои рисолати худ содиқ монда дар инъикоси воқеии ҳаводиси ҷомеа, дастовардҳои истиқлоли миллӣ, рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, татбиқҳои ҳадафҳои стратегӣ, тарбияи насли ояндасози ватандӯсту бомаърифат саҳми арзанда мегузоранд. ба кулли кормандони васоити ахбори умма пеш аз ҳама тансиҳатӣ, хотирҷамъӣ, илҳоми саршор аз меҳр ва бурдбориҳоро таманно намуда дар хотима сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. дар заминаи нақшаи сабзу хӯрамгардонии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз тарафи роҳбарият ва кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷакент дар шоҳроҳи Панҷакент Самарқанд 170 бех ниҳолҳои ҳамешасабзи ороишӣ шиноида шуданд. ҳайати роҳбарӣ ва кормандони маркази назоратии давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷакент тибқи нақша тасмим гирифтанд ки соли равон ба шинондани дарахтони ҳамешасабз ороишӣ дар сабзу хӯрамгардонии шаҳри бостонии Панҷакент саҳми худро мегузоранд. мавриди зикр аст ки кормандони маркази назоратии давлатию санитарии эпидемиологӣ дар қитъаи барои онҳо ҷудошудаи роҳи Панҷакент Самарқанд дар мавзеи ҷамоати деҳотии Сарас дарахтони ороишӣ ҳамешасабз шинонданд. директори маркази назоратии давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷакент Ато Хаҷиев Бурҳон ба мо иттилоъ дод ки бо мақсади татбиқи барномаи кабудизоркунӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2040 дар ин мавзе 170 бех ниҳолҳои ҳамешасабзи ороишӣ шинонда шуда ин тадбир бо маром идома дода мешавад. ниҳолшинонӣ анъанаи қадимаи тоҷикон буда сабзу хӯрам намудани муҳити зист вазифаи ҳамагон мебошад. шинондани ниҳол кори нек, ҳатто агар имрӯз хурд ба назар расад, фардо самари бузурге медиҳад. шинондани дарахт танҳо амали боғдорӣ нест, балки рамзи умед, идомаи ҳаёт ва муҳаббат ба ватан ва насли оянда аст. гузориши Дилшода Ҳалимова. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. дар саросари кишвари азизамон Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳри босонияи Панҷакент ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хӯрамгардонӣ, тозаву озода намудани муҳити зист бо маром вусъат меёбад. дар ин раванд ба таваҷҷӯҳи роҳбарони корхонаву муассисаҳо, ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, ширкатҳои истеҳсоливу хизматрасонӣ новобаста аз шакли моликият ва ҳамаи сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент расонида мешавад ки ҳар ҳафта дар диёри босониямон шанбегии умумихалқӣ гузаронида мешавад. бинобар ин аз мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент даъват карда мешавад ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе дар корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хӯрамгардонӣ, ниҳолшинонӣ, рангубори биноҳо, тозаю озода намудани хиёбону кӯчаҳо дар маркази шаҳр, ҷамоатҳои деҳот, насби шиору овезаҳо бо ифтихори ватандорӣ ширкат варзида, диёрамонро ба санаи фархундаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаматарафа омода намоем. тамошобинони азизу арҷманд, ин буданд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин дам бароятон таҳия ва пешкаш намудем. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.